мақомот сабаби сӯхтор дар бозори шаҳри хоруғро шарҳ доданд. хисорот аз сӯхтор 1 миллион сомонӣ дониста мешавад. бино ба иттилои вазорати корҳои дохилӣ 28 майи соли 2022 тахминан соатҳои 22:50 ба қисми навбатдории раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хабар ворид гардид, ки дар яке аз биноҳои бозори марказии шаҳри хоруғ сӯхтор ба амал омада истодааст. вобаста ба ҳодисаи мазкур аз ноҳияҳои Рӯшон, Шуғнон, Роштқалъа ва шаҳри хоруғ тамоми воситаҳои нақлиёти махсуси оташхомӯшкунӣ 10 адад, насосҳои ёррасон ва зиёда аз 500 нафар ҳайати шахсии сохторҳои қудратӣ сафарбар карда шуданд. иттилоъ медиҳад манбаъ. дар натиҷаи сӯхтор яке аз биноҳои марказӣ дар ҳаҷми тахминан 500 метри квадратӣ, ки 48 мағозаи хурдро дар бар мегирад, аз оташ зарари ҷиддӣ дида 14 мағозаи дигар қисман зарар диданд. дар умум хисорот аз сӯхтор ба ҳисоби пешакӣ 1 миллион сомониро ташкил медиҳад. сабаби сар задани сӯхтор тибқи хулосаи пешакии мутахассисон аз расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқӣ дар яке аз дуконҳои хӯроктайёркунии тезтайёри бозор будааст. дар натиҷаи сӯхтор ягон нафар талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст.